Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, мана имрӯз навора сар кардем аз мошинбозори ноҳияи Дӯстӣ, Чоршанбе бозор. Техникаи хуҷагӣ сар кардем. Трактори истеҳсоли Хитой дорои қувваи 50 асп. Пеш қафо мекаша. Расходуш ними 80 мехӯрдай бародар. Ними 80 мехӯрдай. Пеш қафо мекашад. 50 асп. Қувваи 50 асп дора. Ҳама чизиш кор мекунад. Кондитсионеру, печкаю, ҳама чизиш дар ҳолати коршоям. Нархаш 120 000. Документлар қандай? 100 документошам 100% бародар. Ҳама чизиш ранноя. Даже не балоноша. Ҳамаги 7 моҳ савор шудагӣ будааст. Мана ҳолати дарони техника. Боз илоҷ боша моточасшам нишон мекунам. Чизош. Пеш қафо мекаша бародар. Рақами телефонаш 909 16 36 76. Харидоро боша марҳамат. Адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод. Узуна? Узун. Харидоро боша марҳамат. Рақамора гуфтем. Нархаш 120 та муомила дора. Ҳама чизиш кор. Матачас бинем меша? Матачас. Ина матачас бародаро. Ира мефаҳмед, агар мефаҳмам матачас чия. 1377. Ноз заводӣ мекунам, мебинем бародаро. Чӣ хел заводӣ меша, чанд қадар заводӣ меша. Ним оборот дар мегира техника. Харидоро боша, ина марҳамат. Ина навора давом метем аз Opel Caravani Vectra S гуфтена? Vectra S. Мана бензини холӣ. Ҳуҷҷаташ то сентябр ҳаст. Солаш 2006, объёми 2. Дуи бензини холӣ, газа дидагӣ нест. Мана гирдоша хушро тамошо кунед. Мошин дарози кушоди хушрой, мана қафош, багажи қафо. Ранги тилишка борина. Я марҳамат. Салони қафо. Мошин тоза нигоҳ кардагӣ. Мана электроника, обогрев сидени, ҳама чиз дора. Коробка механика. Комплектатсия хушро тамошо кунед. Нархша чанд гуфти ака? Нархи 65 000 муомила дора. Мана ҳолати афшко. Мультирул Pradec 242. Монитор дошта, кондитсионер 100% кор мекунад, коробка гуфти механика. Харидоро боша марҳамат. Мошин ҳолати тоза. Ҳозир рақамош ҳам мепурсем. Рақамоша дод мегирем бародаро. Номероро мети ака? Габза. 93 761 93 Адрес? Ноҳияи Дӯстӣ. Ҳамшаҳр будаку? Фарои Лупадор дора бародаро. Марҳамат. Лаята дига караван фақат ҳамин мошинои сумёвак сёмка мекунам, ҳаракат мекунам, мардум да фоида бираса, ҳамин беҳуда навора тамошо накунед. Хоб каравани Ашка, моторш 1.6, бензинма? Бензини холӣ бародаро. Дурунша тамошо мекунем. ҳолати афшко, мультирул, коробка механика. Хоб кондитсионер дора, кор мекуна бародаро. ҳолати мошина хутон дидестен. Монитори майда. Пробегиш 174 000. Нархаш 85 000 сомонӣ. Боз муомила дорад. Ина ҳолати афшко.
пеш электропакет, қафо ручной. Солиш 2009 85000 муомила дорад. ай пеш ҳам як бори дига тамошо кунед. мотор 1.6 бензини холӣ, газа дидагӣ нест. рақами телефон 988 65 61 26. харидоро боша марҳамат. мошини сумёвак, каравани ашка, ҳолаташ дар ҳолати беҳтарин. бародаро касе мошини фурӯшӣ дора, мошини боркаш, техникаи хоҷагӣ, чӣ чизе фурӯшӣ дора, ина рақамҳоро дар рӯи экран мемонем. марҳамат муроҷиат кунем. бо нархҳои дастрас реклама карда метем. бародаро хоб Opel Vectra ҳуҷҷатҳои солона, утилизатсия гузаштагӣ, танировка дора. мотор 1.6 16 ҳай мана 1.6 16. на ҳолат мотор тохтаем. мотор экатек. Yılı neçe? Yılı 2000, 2010. Motor benzin. Yine var dolu. Ulat yapışıko. Коробка механика. Кондиционер дора. Улати даруни мошин. нархиш 51000 сомонӣ муомила дорад. бародаро 51 муомила дорад. рақами телефон ира бародаро мошин рақамо 55 852 0022. нархиш 51000 сомонӣ муомила дорад. ина Mercedes сечка 99 сол. мотори екка. нархиш 99000 сомонӣ муомила дорад. бародаро оз дароноша мебинем. ҳуҷҷатҳои солона дора, утилизатсия гузаштагӣ. хоб мана даруни мошин. ҳолати обшивко. Mercedes мана 4 та дар электропакет, коробка автомат, монитор дорад. ин планшетаи монитора хулас мондагия. бародаро пробегиш 207000. комплектасияша хушро тамошо кунед. ҳолати даруни мошин 99000 сомонӣ муомила дорад. мошина тозак нигаҳ кардага. дарои қафан стеклоподъемникҳои электроние будааст. ина мошин ай қафош S200. Bagajını ko'rsataymi? Ko'rsating. Chashka ko'rsatdim men. Holati chashkash. 100%. Telefon 4 75 532. Adres Nohya Do'sti. 100000 guftasizlar, men 99 Умо гуфту 99000 муомила дорад. Марҳамат. Адрес Ноҳияи Дӯстӣ. Яке аз мошинои легендарни дар Тоҷикистон Opel Caravan Astra-J, мошини сумёвак. Солиш 2004. нархиш 90000 ҳуҷҷат надорад. бародаро наброя уже ҳолати мошинаи даруноша мебинед. 90000 муомила дора. бародаро солиш 2004. ҳуҷҷатҳо надора. хоб ҳолати обшивко, стеклоподъемник электронный, коробка механика, кондиционер дорад. бародаро даруни мошин. ҳолати даруни мошин. ҳозир қафошам мебинем. қафош стеклоподъемникҳо ручной.
ҳолати даруни мошин 90,000 муомила дорад. Рақамоша бутия мегирем. Нашуд нархо бародарон мара ягон гунаҳкор накунем. Вазифаи ман нишон додан аст. Сиёмка карда хушук карда нишон додам. 11 0844 22 харидоро боша марава. Занг мизанем бародар. 90,000 муомилаи хуб дорад. О бародарон навора дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Дар комментариҳо нависен кадом номиди мошинора ба навор бигирем. Фақат ҳамун Nexia-у мошинаи кӯҳна-кӯҳнара нагӯем бародарон. Мошинаи навтар ҳаракат мекунем, сиёмка мекунем. ҳаракат мекунем мошиное ки ба мардум фоидааш бираса, ҳам хеле мошинора сиёмка мекунем. Караванои Астраҷи, мошинаи Боркаш, техникаи хоҷагӣ боша, ина марҳамат. Рекламаам карда мекунем, рақамо ҳаст, муроҷиат кунем. Касе то ҳаминҷошо тамошо кард, рақами 44 дар комментариҳо бинависем бародарон. Каналро дастгирӣ кунем.